қувваҳои мусаллаҳи Тоҷикистон зодаи даврони истиқлол ва яке аз дастовардҳои муҳимтарини он мебошанд, ки имрӯз аз таъсисёбии артиши миллӣ 31 сол сипарӣ мешавад. 31 сол пеш, сарфи назар аз он ки мамлакатро вазъи печидии ҳарбӣ сиёсӣ ва муноқишаҳои дохилӣ фарогир буд, Тоҷикистони тоза истиқлол ба таъсиси қувваҳои мусаллаҳ шурӯъ намуд, вале барои бунёди он ягон заминаи моддиву техникӣ вуҷуд надошт ва артиши миллии мо дар ҷои холӣ аз сифр бунёд гардид. Хизматчиёни ҳарбии қувваҳои мусаллаҳ аз рӯзҳои аввали таъсисёбӣ вазифаҳои муқаддасу пуршараф вале бисёр сангину пурмасъулияти тарихӣ, барқарорсозии ҳокимияти конститутсионӣ, ҳимояи озодиву соҳибихтиёрии давлат, тамомияти арзии кишвар, таъмин намудани сулҳу субот, ҳифзи амнияту оромии давлат ва ҷомеаро ба дӯш гирифтанд ва то ба имрӯз онро сарбаландона иҷро мекунанд. Дар муассисаи давлатии таълимии коллеҷи тиббии шаҳри Хуҷанд ба номи Юсуфхон Исоқӣ бахшида ба рӯзи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон бо номи «Хизмат ба ватан шарафи ҷавонмардист» ҷамъомади идона баргузор шуд, ки дар он роҳбарият, устодон ва донишҷӯёни муассиса иштирок карданд. Қайд карда шуд, ки ҳоло якчанд нафар донишҷӯёни коллеҷи мазкур бо ҳисси баланди ватандӯстӣ бо ихтиёри худ дар сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар хизмати ватанро адо мекунанд. Як гурӯҳи дигари донишҷӯён бошанд бо сари баланд пас аз адои хизмати ҳарбӣ таҳсилро дар ихтисоси худ идома дода истодаанд. 18 декабри соли 1992 аз ҷониби раиси шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон қарор дар бораи таъсиси қувваҳои мусаллаҳи Тоҷикистон ба имзо расид. ҳамин тариқ 23 феврали соли 1993 дар пойтахти кишвар шаҳри Душанбе бори нахуст паради ҳарбӣ баргузор гардид, ки он рӯз расман санаи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон эълон карда шуд. Дар воқеъ артиши миллии Тоҷикистон бисёр ҷавон аст, яъне он таърихи ҳамагӣ 31 сола дорад. Дар муддати кӯтоҳ қувваҳои мусаллаҳ бо иродаи қавӣ дар роҳи омӯзишу тайёр намудани ҳайати шахсӣ, қонунияту тартиботи ҳуқуқӣ, интизоми ҳарбӣ ва дар самти мустаҳкам намудани қудрати мудофиавии мамлакат қадамҳои устувор гузошт. Ин нуқтаро зимни баромади худ меҳмони чорабинӣ раиси кумитаи иҷроии Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд Мунзифахон Пӯлотова иброз дошт. хизмати модар ватан ҳеҷ гоҳ адо намешавад. То он даме ки ҷон дар бадан ҳаст, ҳар яке мо вазифадор ҳастем, қарзи шаҳрвандии худ, қарзи имониву фарзиву виҷдонии худро дар назди модар, дар назди ватан сарф кунем ва ҳамеша то ҷон дар бадан ҳаст, мо бояд омода бошем ки пеш аз ҳама ҳимояи модари худро, ҳимояи оилаи худ, ҳимояи ватани худро ҳамеша посибонӣ намоем. Директори муассисаи давлатии таълимии коллеҷи тиббии шаҳри Хуҷанд, номзади илмҳои тиб Алимат Мавлонзода аҳли нишастро бо рӯзи артиши миллӣ муборакбод гуфта қайд кард, ки ҳамасола даҳҳо хатмкунандагони муассиса бо хоҳиши худ бо ҳисси баланди ватандорӣ ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон сафарбар гардида қарзи шаҳрвандиву ҷавонмардии худро сарбаландона иҷро мекунанд. шукргузор аз он ҳастам, ифтихор аз он ҳастам, ки донишҷӯёни мо ҳар сол қариб зиёда аз 30 нафар хоҳиш худ ба сафи қувваҳои мусаллаҳ мераванд, ки ин албатта ифтихор аст. баъд борозгар онҳо боз таҳсили худро давом дода истоданд. инҳо низ як муаллим ҳастанд, як устод ҳастанд барои донишҷӯёне ки ба сафи хизмати мусаллаҳ сафарбар нашуданд ва албатта инро мо бояд ифтихор кунем. Дар навбати худ муҳассилини коллеҷи тиббии шаҳри Хуҷанд, ки пас аз адои хизмати ҳарбӣ ҳоло дар муассиса таҳсили худро идома медиҳанд, зимни баромади худ қайд карданд, ки хизмати ватан мактаби ҷавонмардист ва мо бояд дар ин мактаби шуҷоат дарси мардонагӣ омӯзем. адои хизмат намудан дар сафҳои артиши миллӣ ин на танҳо қарзи муқаддаси фарзандист, ин балки мояи ифтихору мояи шарафмандии ҳар як ҷавонмарди ватан мебошад. аз ҷавонони кишвар даъват ба амал меорем, ки биёед ҳама сарҷамона хизмати ватан модарро адо намуда ватан ва модари худро муҳофизат намоем. баҳри болида хотири нишастагони чорабинӣ барномаи адабиву фарҳангии донишҷӯён манзур гардонида шуд, ки он аз саҳнаи ҷолиби тарбиявӣ, суруду таронаҳои ватандӯстона ва гуфторҳо дар васфи ватан иборат буд. чун нафаси накобадад ман наравам, ки меравад, ҳар нафасе бадишкор ман накунам, ки мекунад.
дар анҷоми чорабинӣ аз ҷониби роҳбарият ва кумитаи иттифоқи касабаи коллеҷ як қатор мардону ҷавонмардони фаъоле ки дар ин муассисаи таълимӣ фаъолият доранд ва ё таҳсил мекунанд бо ифтихорнома сипоснома ва тӯҳфаҳои идона сарфароз гардонида шуданд. суруди анҷомбахши чорабинӣ дар иҷрои муҳассилини ин боргоҳи маърифат бори дигар аз он шаҳодат дод ки ҳар яки онҳо ватандӯст ҳастанду баҳри ҳимояи марзу буми меҳан бечуну чаро ҳамеша омодаанд. рамзия ҷӯраева, Қобилҷон Шарипов, Азия.